فرزندی از همه عزیز. من این کتابچه رو خونده بودم. اوی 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 اوی. این کتابچه عجایب بود است. اوی اوی. کی باشد؟ آن اینش کتابچه رسم دار. اوی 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 عزیز. ترسیدی؟ ها ترسیدم. این من تیرکسیمان از همه قوی و بهترین است. همه از اون میترسد. اوی ایستا با من تیتانازور معقول است چون که وی علفخور و مهربان است. وای وای وای. سلام خاله جان. سلام خاله جان. салом азизонам, шом ба хайр бачаҳо. барномаи вақти хониш боз дар меҳмонии шумост. бачаҳои азиз, чун ҳар вақта дар барнома азиз ва лола моро ҳамроҳӣ мекунанд. салом бачаҳо. Салом. мебинам шумо дар бораи динозаврҳо суҳбат мекардед. Бале. динозаврҳо яке аз қадимтарин ва азимҷусатарин ҳайвонҳои рӯи замин буданд. онҳо тақрибан 65 миллион сол қабл ба куллӣ нобуд шуданд. 65 миллион сол қабл. динозаврҳо ҳайвонҳои бузургтарини рӯи замин буда, вазни онҳо ба 70 тонна мерасид, ки баробари вазни 10 фили калонҷусса буданд. 10 фил? бале, 10 фил. олимон якчанд сабабҳои нобудшавии динозаврҳоро таҳқиқ карданд, ки яке аз онҳо дигаргуншавии иқлим ва яхбандиҳои тӯлонӣ аст. сабаби дигарашро аз фалокати азим ба замин бархӯрдани шиҳобпораи бузург медонанд. ҳамчунин ба қавли олимон боз имкон дорад, ки ҳайвоноти дигари зурдтар аз динозаврҳо пайдо шуда, онҳоро аз маконҳои зисташон танг карда ба нобудшавӣ бурдаанд. از دینозаврҳо дида зурдтар ҳайвон буданд. аммо бовар мекунед, новобаста аз бузургиашон онҳо аз даруни тухм мебаромаданд. Тухм? аз даруни тухм? бале, наход динозаврҳо мисли мурғҳо тухм гузоранд. бале. хубтараш биёед ҳикояи навбатиро хонем, ки дар бораи чиҳо тухм мекунанд ба мо нақл мекунад. шумо омодаед барои гӯш кардан? бале. бачаҳои азиз, нависанда зулайхо тошева ва рассом мирзо фирӯз сулаймонов ба мо китобчаи чиҳо тухм мегузорандро омода намуданд. кани бинем ба ғайр аз динозаврҳо боз чиҳо тухм мегузоранд? биёед бинем. мурғ тухм мегузорад. аз тухми мурғ чуҷа мебарояд. ана инҳо чуҷаҳои мурғанд. дигар паррандаҳо ҳам тухм мегузоранд. ин мусича аст. мусича дар болои тухмҳояш хоб аст. салом чуҷа. ин чуҷа нав аз тухм баромад. сангпӯш, калтакалос ва қурбоқа ҳам тухм мегузоранд. мурча, шапарак ва малах ҳам тухм мегузоранд. ин паррандаҳо дар лонаашон тухм гузоштанд. инҳо кадом паррандаҳоянд? азиз ва лола, магар ин паррандаҳоро номбар карда метавонед? бале. кани? фароштурук, гунҷишк, офарин. ҳезорсурхак, лак-лак ва ҳудҳуд. офарин. биёед боз давомашро мехонем. биёед. мор дар сурохии дарахт ва ковокии хок тухм мегузорад. тимсоҳ дар зери регу хоки нарм тухм мегузорад. ана моҳӣ дар зери об тухм гузошт.
занбурҳо дар хоначаҳои сохтаашон тухм гузоштанд. инҳо тухми кадом ҷонваронанд? азиз, ба фикри ту чӣ ин тухмҳоро гузоштааст? гунҷишк, мор, моҳӣ ва анкабуд. анакнун биёед ҷавобашро дар саҳифаи минбаъда ёбем. биёед. беҳтарин, ҳамаашро дуруст қайд кардем. лола ва азиз, акнун фаҳмидед ки чиҳо тухм мегузоранд? бале. лекин то ҳол боварам намеояд ки як ҳайвони азимҷусса ба мисли тирекс аз даруни тухм барояд. аҷоиб аст, бале? бале. азизу лола ва бинандагони гиромӣ, ба шумо як вазифа месупорам. аз китобҳо, интернет ва аз падару модари худ пурсон шавед. номҳои ҳайвонҳои дигареро низ ки тухм мегузорад ёбед. хоб шудааст. мо розӣ. розӣ ҳастед? розӣ. бачаҳои азиз, умедворам ки китоби имрӯза хондаи мо ба шумо писанд омад. бо шумо будем ман моҳпайкар, лола ва азиз дар барномаи вақти хониш. хайр бачаҳо, то барномаҳои оянда. хайр.